дар ҷаҳони футбол бетанаффус наслҳо иваз мешаванд. Баъзе исторҳо мераванд ва ба ҷои онҳо футболбозони хуби дигар меоянд. Имрӯз мо дар бораи футболбозони ояндадор ва бомаҳорат гап мезанем, ки онҳо ҳоло 20 сола нашудаанд. Ин наврасон дар оянда дар майдонҳои ҷаҳонии футбол мисли Роналдо ё Месси ё Азару Неймар ҳамаро ба ҳайрат хоҳанд овард ва ҳатто Мбаппеи ҷавон барои ин гуна футболбозон аллакай насли калонсол аст. Шумо чӣ фикр доред? Аз ҳозират ҷавонон кӣ дар оянда истораи футбол мешавад? Фикр худро дар комментария нависед. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки сарпарасти видеои мо AdinXBet мебошад. Агар дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод TOUCHFOOT нависед, ба шумо 6500 рубл бонус медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред ва дар ҳисобатон пул партоед. Баъд ин бонус бо тарзи автоматӣ дар ҳисобатон мегузарад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. оиди хатти ояндаи ниммуҳофизаи мунтахаби Франсия ғам хӯрдан шарт нест. моҳи апрели имсол дар чемпионати Франсия аз ҳама футболбози хурдсол дар таърихи ин чемпионат дебют кард ва рекорди худи Мбапперо зад. ин футболбози 16-солаи Рен Эдуардо Камавинга буд ва ӯ на танҳо бо ин рекордаш машҳур аст, ӯ пас аз пирӯзии ҳангомавии Рен бар ПСЖ бозам машҳуртар шуд. Камавинга дар маркази майдон футболбозони қимату таҷрибадори ПСЖро девона кард. ӯ дар ин бозӣ як ассист кард ва умуман дақиқияти пасҳои ӯ дар он бозӣ ба 90% баробар буд ва ин дараҷаи хавӣ аст. он замон Камавингаро беҳтарин футболбози моҳ дар Лигаи 1 номиданд. умуман дар состави чемпиони ҷаҳон насли хело ҳам бо маҳорат ба воя расида истодааст. Рем бошад эҳтимол аз пушти фурӯхтани ӯ, ки аллакай ҳавасмандонаш хело зиёд ҳастанд, пули калон ба даст меорад. барои дастаҳои Англия ва ПСЖ ӯ аллакай ҳадафи трансферӣ ба ҳисоб меравад. шояд пас аз рафтани Роналдо хатти ҳамлаи Реал ба кун зада бошад, аммо аз ояндаи дастаи шоҳона ғам хӯрдан дар кор нест. дар Мадрид якбора ду бозингари ҷавони бомаҳорат ҳастанд, ки дар оянда хатти ҳамлаи дастаи шоҳонаро пурқувват мекунанд. якум Винисиус. ӯ соли 2018 ба Реал омада буд. соли 2019 бошад Флорентино Перес барои ҳамлагари ҷавон ба Сантос барои Родриго 45 миллион евро дод. ин барои чунин футболбозони ҷавон хело пули калон буд, аммо барои Реал пул мушкилӣ нест. багар аз ин ҳарду футболбоз хело зуд аз ҳама имтиҳонҳои мунтахаби ҷавонони Бразилия гузаштанд ва ҳарду техникаи беҳамто доранд. аз рӯи стили бозӣ Винисиусро бо Неймар муқоиса мекунанд ва Родригоро бо Роналдои бразилӣ. албатта ки ҳарду ин футболбоз дар Реал мавқеи худро пайдо мекунанд. хулоса Реал худро бо ду ҳамлагари хело бутаҷриба дар 10 соли оянда таъмин кардааст. дар ҳоли ҳозир онҳо дар як мавқеъ бозӣ карда бо ҳамдигар барои ба состав дохил шудан рақобат мекунанд. рақобати онҳо хуб аст, аммо онҳо боз бояд барои мавқеъ бо Гарит Бейл, Эден Азар, Лукас Васкес, Иско, Асенсио ва Хамес мубориза баранд. аммо биёед худи онҳоро бо якдигарашон муқоиса кунем. Винисиус як сол пеш дар Реал дебют кардааст. Лапитеги ки он вақт тренер буд, Винисиусро он қадар бисёр истифода намебурд. бинобар ин ӯ дар курсии эҳтиётӣ нишаста шанси худро интизор мешуд ва шанс пайдо шуд вақти Лапитеги барои бой додани даста дар Эл Класико аз даста хориҷ карда шуд ва Винисиус худро дар даста нишон дод. ӯ финт мекард, пасҳои хело зебо медод ва ба дарвоза зарбаҳо мезад. ростӣ бо айна ҳамин чиз ӯ проблема дошт, ки дар натиҷа аз тарафи мухлисон танқиди бисёр мегирифт. дар 20 бозӣ дар состави Реал Винисиус ҳамагӣ 3 гол зада ва бисёр шансҳои голзаниро аз даст медод. ва инҷо ба даста боз як футболбози бо маҳорати бразилӣ омад. сухан оиди Родриго меравад. вақти ӯ назар ба Винисиус бо тренери даста омад кард. зеро Зидан хело зуд составҳоро месанҷид ва аллакай дар имконияти якуми худ Родриго хело голи зебо зад. ӯ як сол аз Винисиус хурд аст, ҳамагӣ 18 сола аст ва ӯ таҷрибааш бисёртар мебошад. ва назар ба Винисиус ӯ бовариноктар ва зеботар бозӣ мекунад. Родриго аллакай ҳозир омода аст, ки дар состави якуми Реал бозӣ кунад. дар 6 бозӣ ӯ 5 гол зад. ва агар шумо пурсед, ки ба фикри мо кӣ метавонад ҷои Роналдоро дар Реал гирад, мо бо боварӣ гуфта метавонем, ки ин дастпарвари Сантос Родриго аст. англия набояд бо бозии зебо мушкилӣ дошта бошад. якбора 3 футболбози англис ба рӯйхати бо маҳораттарин ҷавонон шомил шуданд. дастпарвари Челси Хадсон Оддои ҳоло барои даста хело зарур аст. ӯ шанси хуб дорад, то маҳорати худро нишон диҳад. муҷизоти трансферӣ ба Челси имкон намедиҳад, ки футболбози нав харад ва ҳозир вақти он аст, ки ҷавонон худро нишон дода дар состав мавқеашонро ёбанд.
ҳолати хело монанд дар Манчестер Юнайтед аст. Албатта онҳо муҷозоти трансферӣ надоранд. Академияи Манчестер Юнайтед бошад футболбозири бомаҳоратро ба воя расонида истодааст. Чанд сол пес Маркус Решфорд беҳтарин дастпарвари академия буд, аммо ӯ аллакай ҷавон ба ҳисоб намеравад. Ӯ аллакай футболбози состави асосӣ аст ва бо ӯ аллакай барои мавқеъ Мейсон Гринвуди 18-сола рақобат карда истодааст. худи Решфорд Гринвудро хело футболбози бомаҳорат мешуморад, аммо байни англисҳои ҷавон беш аз ҳама Ҷейден Санчо фарқкунанда ба чашм мерасад. ӯ академияи Уотфорд ва Манчестер Ситиро гузаштааст. аҷиб аст, аммо Гвардиола ӯро хуб баҳо надод. Аммо ҳозир ӯ Боруссия Дортмундро девона карда истодааст. ӯ аз соли 2017 дар состави асосӣ бозӣ мекунад. то ин вақт ӯ 50 бозӣ карда 15 гол задааст ва ҳоло ӯ 19 сола мебошад. мегузарем ба Барса. Дастаи каталонӣ бо академияи худ хело машҳур аст, ҳарчанд ки солҳои охир футболбозони зиёд дар состави асосии Барса мавқеъ пайдо карда натавониста истодаанд. Аммо чунин менамояд ки дар Камп Nou ситораи нав пайдо шуда истодааст. Ансу Фати дар оғози ин сезон хело тез машҳур шуд ва маҳорати худро нишон дод. ӯ дар 78 соли охир дар Барса ҷавонтарин дебютанти состави асосӣ шуд. ӯ аллакай чанд гол задааст ва чанд паси голӣ додааст ва Месси бошад мегӯяд ки ӯ дар оянда футболбози бузург хоҳад шуд. ҳатто якчанд мунтахабҳои Аврупо барои ин ҷавон талош кардаанд. футболбози гвинеягӣ метавонист байни Испания ва Португалия интихоб кунад ва ӯ Испанияро интихоб кард, ҳарчанд падараш маслиҳат дода буд ки дар Португалия бозӣ кунад ва ӯ ҳамагӣ ҳоло 16 сола аст. ин футболбоз метавонад карьераи хело хуб дошта бошад. ту киро бо маҳораттарин футболбози ҷавон мешуморӣ? фикри худро дар комментария навис. ба ҳамин видео имрӯза тамом. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.